салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 15-16-17 мошине аст ки ба хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. якум мошини фурӯшимои Opel Zafira мебошад ки соли бароишаш 2006, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст аз вагон хамондани мошин 1 моҳ мешавад. 11 моҳ ҳуҷҷат дорад, 11 моҳ ҳуҷҷати танировка дорад, ягон дард надорад, ҳама системааш кор мекунад. рангаш блур, мошин назада тоза, салон тоза. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 475 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дуюм мошини фурӯшии мои Opel Zafira мебошад ки соли бароишаш 2000, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам задагӣ пусидагӣ надорад, ягон камбудӣ надорад, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 253 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли бароишаш 1998, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно сум дар кора, бо муомила дорад, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 64 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 406 000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz S-Class мебошад ки соли бароишаш 2001, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газ, бензин, мотор ходовой 100% айпеш савдо мешавад. харидори аниқ бошӣ занг бизан. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 272 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароишаш 1995, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 6 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав, мотор 100%, коробка 100%, 4 электропакет. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 253 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшимои BMW 5 Series мебошад ки соли бароишаш 1999, объёми мотор DVD сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин мотор нав кардагӣ, коробка 100%, хулоса 100%, алишам меша. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 349 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароишаш 1997, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар ваҳдат. нархи мошин 30 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 190 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароишаш 2004, объёми мотор 04 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллон нав, мотор нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 127 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
نهم ماشین فروشی ما آپل استرا می باشد که سالی برایشش 10,000 ابیان موتور 1.6 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 45,000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 285,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. دهم ماشین فروشی ما وز 2107 می باشد که سالی برایشش 10,000 ابیان موتور 06 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар нораг нархи мошин 10,000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 63,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 ماشین فروشی ماهی دایو نکست می باشد که سالی برایشش 1994 ابیان موتور 1.6 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст техас мотор 12 моҳ хаддавои нав кардагӣ 4 баллони нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 20,000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 127,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 ماشین فروشی ما وز 21099 می باشد که سالی برایشش 2004 ابیان موتور 1.5 سوزشوارش بنزین коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллони нав, 1 сола танировка дорад, 11 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 23,000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 146,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои мерседес бенз мебошад ки соли бароишаш 1998 ابیان موتور 1.8 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш автомат растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 моҳ кондик абагреф сидени ҳамаш кор мекунад 100% хаддавои калоткӣ пешқафо навай бо савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 57,000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 361,000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои ваз 2115 мебошад ки соли бароишаш 2000 ابیان موتور 1.5 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% документош буд шидагӣ, хаддавои надора, любое время занг зада омада биненеш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 15200 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 96,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои опел астра ф мебошад ки соли бароишаш 1993 ابیان موتور 1.6 سوزشوارش бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст соли мошин 93 полни 97 кадагӣ, моторш модул 100% ягон чашкиш варид кадагӣ надорад, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, газ бензин акоми нав, редукториш нав, 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 19000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 120,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои опел астра ҷи мебошад ки соли бароишаш 1999 ابیان موتور 1.6 سوزشوارش бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, кузов беҳад тоза ҳай, 4 та электропакет кондитсионер дорад, мотор газ бензин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 41,000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 260,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 17 мошини фурӯшимои ваз 21099 мебошад ки соли бароишаш 2004 ابیان موتور 1.5 سوزشوارش бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ.
дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, баллонаш пачкай, танировка ҳуҷҷатош то 8 моҳ қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 24500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 155 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18-ҳам мошини фурӯшии Opel Astra AG мебошад, ки соли барои 6999 абиён мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. Дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, тозаҳай, кандагӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад, газ бензин кор мекунад, ҳуҷҷат дорад, лук, кондитсионер, электропакет, 4 баллон нав, ягон лабаҳои трешинӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. Бародаро Центр, замокай, гази Евро 4 қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 34 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 215 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.